расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни 61 кг байни чемпион Алҷамин Стерлинг бо рекорди 22-3 ва чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Генри Сехудо бо рекорди 16-2 рӯзи 6 май дар турнири UFC 288. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо Пис Немчинов осеб гирифт ва аз ин муҳориба даст кашид ва ташкилоти ACA ба Одилов рақиби нав пайдо карданд. Акнун Фаридун Одилов бо рекорди 15-2 рӯзи 9 март дар турнири ACA 153 бо варзигари бразилӣ Вагнер Прадо бо рекорди 16-7 вомехӯрад. муҳорибаи онҳо дар вазни ним вазн мегузарад ва муҳорибаи рейтингӣ хоҳад шуд. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Фаридун Одилов ва Виталий Немчинов бояд ки дар якчорфинали гран-прии вазни миёнаи ACA мегузашт, аммо мутаассифона рақиб осеб гирифт. оё Фаридун дар гран-прии ACA иштирок мекунад ё не, айни замон маълум нест. барои ҳамин интизори хабарҳои нав мешавем. дар муҳориба зидди Вагнер Прадо бошад ба Одилов муваффақият ва танҳо ғалаба орзумандем. тобови ҷангори вазни сабуки UFC Майкл Чендлер гуфт ки муносибати онҳо бо Конор Макгрегор дар шоу The Ultimate Fighter чӣ гуна мешавад. ма фикр мекунем ки маҳз дар ин сценария ҳамаи кор хуб мешавад. ҳозир байни мо ҳамаи кор хуб аст. Конор маро эҳтиром мекунад, ма бошум ӯро эҳтиром мекунам. фикр мекунем ки мо якдигарро эҳтиром мекунем агар ки оиди дастовардҳои мо дар ин варзиш гап занем. аммо аз тарафи дигар мо бояд фаромӯш накунем ки мо дар ин ҷо дар сёмкаи тав қарор дорем ва дар як бино 24/7 тамоми 6 ҳафта якҷоя зиндагонӣ мекунем ва баъзе вақтҳо корҳое мешавад ки ту онҳоро идора карда наметавонӣ. ма гуфта наметавонам ки дар ин ҷо мо Конори сергаб ва хашмгинро мебинем ё ин ки Конори бо эҳтиромро. ма ҳатто фикр мекунем ки мо рӯзи душанбе як Конорро мебинем, а рӯзи сешанбе бошад тамоман дигар Конорро. аммо дар ҳама ҳолат мо ба муҳорибаи аз ҳама калон наздик шуда истодаем, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Майкл Чендлер ва Конор Макгрегор охирҳои тобистон ба нақша гирифта шудааст, аммо айни замон саҳна ва макони муҳориба таъин шудагӣ нест. аввалин рақиби Нурулло Алиев дар UFC Рафаэл Альвес тамринҳои худро ба анҷом расонида истодааст ва ӯ охирон тамринҳои худро нишон дода чунин суханҳо навишт. ҳафтаи муҳорибаҳо, ма тайёрам, худо нигаҳбон, навиштааст Альвес. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Рафаэл Альвес ва Нурулло Алиев аллакай шаби 25 ба 26 феврал дар турнири UFC Fight Night баргузор мегардад. муҳориба аз 3 раунд иборат буда дар вазни сабук мегузарад. муҳорибаи асосии ин турнир бошад муҳорибаи рейтингӣ дар вазни ним вазнин байни Никита Крилов ва Раян Спейн хоҳад шуд. дар пеш моро маросими вазнкашии муҳорибаи рӯбарӯ ва баъд худи муҳориба интизор аст. мо ба Нурулло Алиев муваффақият ва ғалабаи дурахшон асос бе осеб орзумандем. агар шумо ғалабаи Нурулло Алиевро интизор бошен, пас Нуруллоро дар комментария дастгирӣ кунен. чемпиони пешинаи вазни ним вазнини UFC Иржи Прохаска гуфт ки кай ба октагон нияти баргаштан дорад. ҳозир аз ҳама ҳадафи асосии ман баъди ҷарроҳии худро барқарор кардан аст. ман охирҳои тобистон баргаштан мехоҳам. мо бо Ҷамал Хил дер ё зуд меҷангем ва ман фикр мекунам ки тобистонӣ омода шуда чемпион мешавам. ма аз ягон кор пушаймон нестам. ҳамаи ин корҳо бояд ки мешуданд. ҳатто осеби ман. ҳамаи кор сабаб дорад. барои ҳамин ман шикоят намекунам. вақте ки ман бо тамоми қувваи худ бармегардам, ман чемпион мешавам. ман ҳозир ҳам чемпионам, аммо он вақт дар коғаз чемпион мешавам. бесаброна муҳорибаи навбатии худро интизорам, гуфтааст Прохаска. хотиррасон мекунем ки Иржи Прохаска дар вақти тамрин осеб гирифт ва ӯро ҷарроҳӣ карданд, аммо пеш аз ҷарроҳӣ худи Иржи камарбанди худро озод кард ва гуфт ки намехоҳад ки дивизиони онҳо дар як ҷо истад. аз ҳамин сабаб барои камарбанди ӯ Ҷамал Хил ва Глове Тейшера ҷангиданд ки дар натиҷа Ҷамал Хил ғолиб шуда соҳиби ин камарбанд шуд. акнун чӣ гуна ки мебинем Прохаска баргаштан ва камарбанди худро баргардондан мехоҳад. ӯ ин корро карда метавонад ё не, танҳо вақт нишон медиҳад. дар ҳамин ҷо дӯстон навори мо ба анҷом мерасад. ҳатман дар канали мо обуна шавем, фикр ақидаҳотонро нависен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.